салом алейкум ба ҳама. Имрӯз мо дар хонаи миллӣ қарор дорем ва мо имрӯз мехоҳем бидонем чанд қадар мардум мехоҳанд ки духтарони худ дар донишгоҳҳо таҳсил намояд. Рафтем мепурсем. Ҳами ба фикри шумо дар ҳамин ҷомеаи Тоҷикистон духтаро хонданашон зарура ё не? Ба фикри ман хондани зан акнун ҷоиз аст. Ба хотири чӣ? Ба хотири он ки наслро тарбия месозад. Модари як фарзанд аст, фарзанди солим, фарзанди босавод тарбияш аз ҳамин худи модар сарчашма мегирад. Зан агар босавод бошад бо одоби исломӣ, ин беҳтарин аст. Салом алейкум. Салом алейкум. Номи шумо чист? Аниса. Дар оянда шумо кӣ шидан мехоҳед? Ягон Духтур. духтур? Барои чӣ? Ранги видана. Салом алейкум. Мебахшед, як савол доштем. Мо ҳами ба фикри шумо хондани занҳо дар ҳамин ҷомеаи мо зарура ё не? Албатта зарур аст. Мақсад барои чӣ зарур аст? Барои он ки бояд ҳамаи занҳо дар ин ҳозира замон худаш ҳаминро талаб мекунад ки бояд ҳамаи занҳо худашон чӣ маълумот дошта бошанд. Мақсад шу кардани ва ё беҳтар нест ки мақсад фарзанддор мешаванд, як оилаи солима ташкил мекунанд? Шу карданашон ҳам зарур аст, лекин аввал ки ба фикри ман бояд хонан аввал беҳтар аст. Салом алейкум. Холаҷон, ба фикри шумо дар ҳамин ҷомеаи мо занон хонданашон заруранд? Албатта бояд бихонанд. Обязательно ҳам дар зиндагӣ, ҳам дар корубор, мисол ҳамун зиндагӣ ҳам кард, допустим хона да чӣ хел қатъи кӯдакша калон кардандам, дониш дар кор ку фарзанд дарс меомӯзонӣ бе дониш намешава, ё ки синфи 11 тамом кард, ақл доштанам ба фикри ман ки дониш ай ҳама беҳтарин. Бояд бихонам, бояд обязательно. Хондан ягон раҳи бад намебарад, наоборот мафкурашон хубтар мешавад. Беҳтарин. Холас зиндагӣ обязательно ман фикр мекунам ки зиндагӣ дар ҳамин дониш обязательно дар зиндагишонам лозимӣ аст. Чӣ ки дониш надошта боша, мафкура надошта боша, зиндагиш ҳам хуб намешавад. Салом алейкум. Салом алейкум. Акаҷон, як чӣ пурсем барои ба фикри шумо дар ҳамин ҷомеаи мо духтаро хонданашон зарура ё не, ё хуб шукнам браванд? Албатта зарур. Барои чӣ? Барои ки ҳар як фарди тоҷик, ҳар як миллати тоҷик ин хондан ҳатмӣ ва зарур аст. Барои чӣ? Барои ки вай дар насли мисол навраси худ, дар ояндаи худ, дар ҷомеаи худ бояд саҳмгузор бошад. Чӣ хеле ки мегӯям, бузургои мо, гузаштагони мо мегуфтанд ки дониш илм омӯзед, хонед, боз хонед, боз хонед. Барои чӣ не? Барои ки мардуми тоҷики мо, фарҳанги мо, миллати мо хеле пеш рафтааст. Мо аз ин чӣ шукргузорем. Мисол чӣ хел дар раҳи рӯ мебинӣ, агар мисол оилаи ту хондагӣ набошад, ё ягон хеш табори ту хондагӣ набошад, ё ягон авлоди ту хондагӣ набошад, вай чӣ аст? Вай зарари шумо мешавад. Барои чӣ? Барои ки вай дар оилаи худ, мисол дар саҳми фарзандои худ вай аз бисёр чӣ бехабар мемонад. Хондан зарур ва ҳатмӣ аст.